Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди суханҳои Муин Ғафуров дар вақти муҳориба ва оиди ояндаи ӯ дар ташкилоти Dana White Contender Series гап мезанем. Барои ҳамаи худи ҳозир дар канал обуна шуда лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, аллакай аз муҳорибаи Муин Ғафуров чанд муддат вақт гузашт ва ҳамаамон ором шудем. Акнун биёин гап мезанем ки дар ҳақиқат дар вақти муҳориба ягон гап шуд ё не. Чӣ хеле ки ҳамаамон дидем дар вақти муҳориба Муин Ғафуров ба худаш монанд набуд. Ҳатто ду муҳорибаи охирони ӯро зидди Ҷон Линекер ва Волтер Замораро ба назар гирем, Муин дар он муҳорибаҳо баромади хеле хуб нишон дода буд. Дар ин муҳориба Муин каме дигар буд ва биён мебинем ки баъди ба анҷом расидани якум раунд дар кунҷи Муин Ғафуров чӣ гап шуд. Чӣ бад нашидеста? Why do not walk strike? Why do not use your hand? Ҳозир чӣ хеле? Чӣ хеле ки шунидем дӯстон, Муин ба мураббиаш мегӯяд ки нашудесай ва вақте ки мураббӣ аз ӯ мепурсад ки чӣ ба нашудесай, Муин дар ҷавоб мегӯяд ки дастон камтар ғам додесай ва аз ин ҷо фаҳмида мешавад ки дар ҳақиқат дар вақти муҳориба чӣ коре рух додааст. Барои ҳамин дӯстон мо ҳозир ягон чизи дуруст ё аниқ гуфта наметонем ва аз ҳамин сабаб интизор мешавем ва шояд ки дастаи Муин ҳамаи чизро фаҳмонанд. ҳамчунин дӯстон, бисёри шумо савол додем ки акнун бо Муин Ғафуров чӣ гап мешавад? Оё ӯ дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад мекунад ё ин ки не? Дӯстон, ростӣ мо ҷавоби аниқ надорем, аммо агар дар ёд дошта бошен, вақте ки хабари расмӣ оиди шартномаи Муин баромада буд, дар ҳамон хабар гуфта шуда буд ки Муин бо ташкилоти Dana White Contender Series барои 4 муҳориба имзо мондааст. Барои ҳамин, агар ки аз рӯи хабари пеш баромада гап занем, пас ӯ бо 3 муҳорибаи дигар бояд гузаронад. Аммо дӯстон, қоидаҳои пурраи ин шартномаро мо намедонем ва умедвор мешавем ки дар ҳақиқат ӯ бо 3 имконияти дигар дорад ва албатта фикр мекунем ки рӯзҳои наздик маълумоти аниқ ва дақиқ оиди ояндаи Муин расман мебарояд. Барои ҳамин дӯстон интизор мешавем. Дӯстон, ман аз номи худам ба ҳамаи шумо ташаккури калон гуфтаниям. Ростӣ фикр мекунам ки ба монанди мухлисони тоҷик дар ягон ҷо чунин мухлис нест. Тамоми дунё аз дастгирии мухлисони тоҷик дар ҳайратанд. Доимо ободу сарбаланд бошен ва дӯстон, варзишгаромона ҳамавақт чунин дастгирӣ кунед, ҳам дар вақти ғалаба ва ҳам дар вақти мағлубият. Чунки дӯстон, ғалаба ва мағлубият аз ҷониби Худованд аст. Вақте ки варзишгаро ғолиб мешаванд, онҳоро тамоми инсонҳо табрик мекунанд. Аммо вақте ки онҳо шикаст мехӯранд ва ба дастгирӣ ниёз доранд, кам шахсон онҳоро дастгирӣ мекунанд. Барои ҳамин дӯстон, мо бояд варзишгарони худро дар ҳама ҳолат дастгирӣ кунем, чунки мағлубият ин як ҳиссаи ин варзиш аст. Муҳим он аст ки варзишгар рӯафтода нашавад ва хатогиҳои худро ислоҳ карда ба пеш ҳаракат кунад. Барои ин мо бояд онҳоро дастгирӣ кунем, на ин ки онҳоро дилшикаста кунем. Умедворам ки маро дуруст фаҳмидем. Видеоҳои навро интизор шавем, то боздид хонободу сарбаланд бошен.